салом бачаго ҳама хубен, созен, тенҷен. Қай хабарҳои ҳафтаи гузаштаро имрӯз мо дида мебуроем. Қай сар мекунем аз хабари яке аз чӣ гум хабари хуш. Карим Мадрахимов аз мағлубияти худ розӣ набуда аз болои судяҳо хитоб нависид, яъне письмо нависид. Дуюм хабар ҳамин аст ки Муҳаммад Перс Хайбатӣ дар командаи Арман Сарукян ҷанг хоҳад кард. Дар якум рӯз ӯро ким кадом аблаҳ талпавои нею просто ниҷдан чекада задагӣ. Хай бачаҳо, пеш аз сар кардан ман мехоҳам ки ҳамаи шумо каналда як подписатсия кунед, лайк монед, ҳеҷ гап нест. То охири видео тамошо кунед. Хабарҳои хеле хушу зур ҳар ҳафта дар ин канал мешавад бачаҳо. Хай сар мекунем братҷон аз хабари хуш. Хай агар хабари хуш гуфта шавад ҳам бачаҳо. Карим Мадрахимов мағлубияти худро қабул накарда аз болои судяҳо хитоб, яъне письмо нависид ки ман розӣ нест. Ман розӣ нестам ки ман мағлуб шудагӣ. Барои ҳамин бачаҳо як дида буроитон мумкин ман бурда бошам. Ин гапҳоро, ин суханҳоро худи рақибаш Тагир дар конференсияи хардкор тасдиқ кард ва худи Тагир намефаҳмад ва вообще намефаҳмад чӣ хел Карим розӣ нест. ӯ 100% боварӣ дорад ки якум 3 раундро бурида, танҳо 4-ум раундро Карим бурдааст ва гуфтани ки ростӣ вообще ман дар ҳайратам чӣ хел Карим розӣ нест. Охир ман ҳама раундро бурдам, гуфта воҳима карда шиштааст. Хар Тагир чӣ гум, Тагир бачаи соз хеле хуб, мумкин нафаҳмида бошад. Да, я думаю, бой не был близким, я не считаю его близким, это бой. Посмотреть этот бой, я думаю, не знаю, где там, какое там близкое решение, не знаю, там, если посмотреть. Максимум можно один раунд ему отдать, я думаю, остальные Какие 4 раунды четко ты забрал? Как ты сам Первые 3 я точно забрал, первые 3. В 4-м, да, он наносил, застряло плечо у меня в 4-м раунде, я не мог выйти из этого положения. Там много пропустил, там тоже все удары, куда попало, были реально, что в затылок, что там, ну не суть, да, уже попал, ничего страшного. Ну и в 5-м раунде я его перевел, он встал, я снова его перевел. Также и 5-й раунд я забрал. Максимум 4-й раунд, и то он равный был. Я дал бы, может быть, еще каким-то с минимальным преимуществом. Хеле ки набошад, саюм ҷанги онҳоро ман хеле интизор бачаҳо, барои ин ки ҳоло ҳам маълум нест ким зӯрай, ким мошнитарай. Ман уверен боварӣ дорам ки Карим беҳтаринай. Хай бачаҳои дигар бошанд меган Тагир хубам, намедонам бачаҳо. Барои ҳамин саюм бояш шуданаш закор бачаҳо. Хе ягон самнение намонданаш закор. Карим худаш ҳақ дорад аз болои судя письмо нависад, хитоб нависад. Но ман боварӣ 100% боварӣ ки ин письморо, ин натиҷаро ҳеҷ кас нав намекунад, алиш намекунад. Барои он ки барои хардкор Тагир как чемпион дар кор. Ӯ дар Россия аст, ӯ любой вақт ҷанг када метавонад. Карим бошад чӣ? Карим хай дар Тоҷикистон, ҳоло маълум не кай Россия мерад. Ман хеле интизорам ки Карим тезтар ба Россия равад, барои он ки барои ҷангҳои беҳтарину, барои ҷангҳои хайповӣ ӯ бояд дар Россия бошад. Барои ҳамин хеле интизор Каримҷон. Рафтем хай аз ҳама хабари чӣ гум, аз ҳама зӯртарин, беҳтарин, мошни, хайпови, популярни гуфти рӯзҳо реалити, ин хайп реалити бошад. Дар онҷо чӣ гум, дар онҷо сахттарин, шинохтарин варзишкарон мисли Ҳамзат Чимаев, Арман Сарукян, Перс Муҳаммад Хайбатӣ, Шавҳал Чурчаев, Залимхан Юсуфов, Арби Агрессив ва дигарон иштирок мекунанд. Хай кӯтоҳ када мефаҳмонам бачаҳо. Короче, дар як дачи калон, дар як хонаи калон, дар он давлати Таиланд, ҳама ин ҷанговарон зиндагӣ карда бо ҳамдигар ҷанг мекунанд. Дар онҷо ду команда мешавад. Якум ин командаи Ҳамзат Чимаев ва дигар командаи Арман Сарукян. Бародари мо бошад Перс Хайбатӣ, дар командаи Сарукян мебошад ва ӯ дар якум рӯз уже бо дигар варзишгари доғистонӣ нофаҳмӣ калон карда ҷанг кардааст. мефаҳмед охи бачаҳо, Перс ин як одами шинохтарин хайпови бача аст дар онҷо. Барои ҳамин бисёре кас мисли як кучук барин саг барин мехоҳанд аз пушти ӯ хай бардоранд ва фақат гапҳои нитоз зада
ниҷдан чӣ мекунанд. Мана бинед як аблаҳ, як варзишкар бо номи Тимур Фартовӣ сразу аз якум рӯз капҳои нито зада ҷанг мекардагӣ буд бо перс. Послушай меня, что я тебе говорю. Тут уже кипиш, они даже не зашли. Тут кипиш просто. бисёри бачаҳо мумкин шиносанд ин Тимур Фартовӣ фақат ниҷдан чӣ карда бачаҳо мезананд. ин кадом як бечора сиёҳе зада балниса хоб рафта бечора ҳоли ҳам ҷанг накард аз бечора ин сиёҳ аз Россия омадаш пушаймон ин бечора бо дигар бачаам задагия мехе ӯро аз болояш суд доданд турмашонаш як бурд намедонам ҳозир чӣ хел гаштааст дар озодӣ хай осон карда гӯем кор карда гӯем ин бача хай як девонае. ин Тимур Фартовӣ уже бо бародари перс Али Хейбатӣ ҷанг карда мағлуб шудагӣ буд. Хай охир бой доди а кошо бод зиде у кошо бод чӣ гапата охир агар бо перс буроӣ туя лах карда мебардорад. Охир ин перс дигара, ин перс мошне. Ман уверен ки перс лахаша мебурорад бачаҳо. Бародари перс Али бошад ҳозир аз Германия ба Таиланд омада дар реалити иштирок мекунад бачаҳо. мефаҳмед бачаҳо чӣ хел девонаест ки мешавад ин. Ман ганда сахждат дорам ин реалитиро. Ба фикрам дар сарои сентябр видеош мебурад. Вале ман бошам ҳар ҳафта тоза хабарҳо аз ин реалити ба шумо мегӯям бачаҳо. Барои мен ҳатман подписат кунед, лайк монед, ждат кунед бачаҳои азиз. Дар охир ман умедворам ки перс бо шавҳал ҷанг кунанд. Барои ин ки чанд солҳо уже ҳама интизор. Агар ёд дошта бошед якум сол нашуд, дуюм сол нашуд, инаш омад, инаш наомад, ҷанг нашуд, чӣ шуд ҳеҷ кас намедонад. ҳоло ҳам ба якдигар гапҳо зада истоданд ки ҷангаш дигне. Но ман бовар дорам ки перс чиқ карда уже кораша мекунад шавҳал. Барои ин ки перс ин мошне, перс ин чӣ гӯям, перс ин перс бачаҳо. ҳеҷ дигар гап гуфтан дар кор нест. мо интизорем. Ва охирин хабар ҳамин аст ки дар ин ҳафта як бародари мо дар кулачка, яъне дар мушзанӣ, дар хардкор, дар организатсияи хардкор ҷанг хоҳад кард бо Искандар Шефповер. Номи варзишгари мо Асрор Акбархоҷаев. Ин варзишгарро бисёри кас медонад, барои ин ки бачаи хеле дар ин хардкор известни, шинохтарин. Ва интизор мешавем бачаҳо. Канали ман подписат кунтон, ҷангаш сразу дар канали ман мебурад. Кайф карда, чой монда, ужинча карда мебинед бачаҳо. Хай ҳамин бачаҳо, ҳамин буд ҳама хабарҳо. То ҳафтаи дигар пойда шиндон хабарҳои ганда зӯр мебурад оле. Бентон оли пипес. Шумо оли намедонед чӣ хабарҳои ин каналта мешавад бачаҳо. Ҳамба ҳатман подписат кунтон. Аз ёд набурад бачаҳо. То ҳафта дигар бошен.